салом алайкум дӯстон бинандагон ва мухлисони доимии шабакаи Сафархон ТВ. рӯзи ҳар як шумо ба хайр ва шодӣ бошад дӯстони азиз. Ва дар навори имрӯза фигурни паталог ва бисёри подписчикҳо мегуфтанд ки намешавад ягон фигураи простой бе галаген бе лента боша, мақсад кам расхода китоби базе боша. ина бародаро бо хоси хонадор мо фигура задестем ҳои соат 2:41 соат 2:41 минут шидагия рӯзка бира бега сар кардем дертара гипсамона овардем ба ҳамин хотир карказоша забдем гипса дертар овардем. рости навор каданиш набудам, баъдан комментора хондам, ҳамин навори як 3-4 рӯз пеш партуфтагида комментора хондам, бисёриҳо ҳам хел савол додагӣ буданд. ина бародаро ҳозир фигура задестем 4 угли хона, 4 угли паталог, ин давра мияд, ин давра ина ҳозир тайшонтам. як углам мебри тайёр мекунӣ, баъд метавонӣ ҳамин як угл болои гипс замонӣ 4 та дига бибри. инҷа ман направляющий задагиам, боло да хат кашаги направляющий задам, лавидам направляющий задагиам, баъдан гипси шашак мезанем размери. бисёриҳо мегуфтанд ки мо направляющий қати бассейн мебарем ё ки фигура мезанем, ту чӣ хел ба профил фигура мезанӣ? ина бародаро профила дида, ина рости профил дар болои профил на самаре задагиай бараки мондаги полни самаре задагиай, и хеле бақувват меояд бародаро. ай направляющий и тари базе меояд, ҳам бақувват меояд. гипса 6 сантиметр мебрем, 5 сантиметри бо росак мебремш рӯи сафедиша, баъдан ҳамихел сахт мекунем, меирва як лав ва круг байн давра ай амиҷа ба угли сентра ба ин точкара 60 сантиметр ай лав бигирӣ агар 80 сантиметр ай девор ба иҷара 80 сантиметр 80 сантиметр мешавад иҷа ба танаи девора. ина давра кашаги хат кашидем қалам хати хеле дар наворо ҳаст, наворои пешниҳам метавонем бидуронед тамошо кунед тарзи рисункабарорӣ ё ки любой фигураро, мақсад фарқ надорад кадомеш боша. ман ишон додагиам дар навороам ба арши уголок ҳама фигура мебарорам, баъдан ҳамин угла меёбам, ришта мезанам, иҷа як самарез мезанам, риштара мегирам, як меткаи мондагӣ қати то умети чи гиле ё ки давра чизе ки бифурад метавонед ба ришта ё жилкаам бикашед. ина ҳозир углшам тайёра, иҷаша гипс задем, ишам гипс задем, як тарафша гипс задам, як тарафи дигаша гипс назадам. хостам навор кунам, пешкашро гардонам, баъдан бо далчи гипсиш бизанам. иншоалло ки бо ранг вориш кунем беҳтарин меояд. дастгира фаромӯш намекунем бародаром, лайкора мемонем, дар канал обуна мешем ва видеоро дар имо ватсап поделиться мекунем ва фикрҳои худтонро метавонед дар комментария бинависонед бародаро. ва касоне дар ҳамин херемото маъқуле метавонед дар имо ватсап бинависонед, нашоти нарх наво суҳбат мекунем. ва бисёриҳо растходча мегуфтанд тамом кунам, бо растходча мегӯм ки чанд дона гипс профил направляющий чизе ки рафтагия растходи ҳамаша то самарез иншоалло ки як ба як пешкаши шумо мегардонам. хай далши бо задем гипс афшика кардем, бо навор мекунам, ана ранг шпакиловка ё ки рангшам задам, бо навор мекунам, пешкаши шумо мегардонам. дастгирро фаромӯш намекунем, лайкора мемонем ва дар канал обуна мешем. бародаро фигураро задам, плони тамом кам, ростига бира шав сар кардем. чӣ хел дар навор гуфта будам, ҳамун шав афшика кардем, фуген задем, асоли шпакиловка зем сари ина рӯзиша байнша декоративка задам, байни паталог декоративка омаге и гирдванаша шпакиловка задагием, як слой ина як слой шпакиловка задагием, оли дим слой назадем, хохшава баъд мезанемаш. ина 4 тараф 4 углиш нимдавра гардонагӣ бе галаген бе лента фигурни паталоги простой. касе дамахе паталоко дар кора метавонед дар ватсап имо бинависонед, нашоти нарх наво суҳбат мекунем, хе ремонтҳо ҳам мекунем. баъд расходиш бародаро ҳамин хона 5/3 6 дона гипс рафтагия дар ҳамин хона, 32 дона профил рафтае, 3 пачка самарези сиёҳи падгипс рафтагия, 2 самарези семичка рафтагия, 2 пачка ана ним пачка самарези паддерини барои падвесо, 70 дона падвес рафтагиай,
6 та направляющий рафтагия бародаро, я пачка чопик, я қопча шпакиловка, эда қопча шпакиловка, 10 кило фуген, я сетка стирмиянка ва як сатир 10 литра эмульсия расход намешава бигем, ама хай як сатир 10 литра эмульсия ина бародаро. метунед шумо ҳам хел бизанед ва касоне дар даркурай дар ватсаби мо бинависонед нашоти нарх-наво суҳбат мекунем ки ҷои дар ки ремонт бошад гилавни нарх-наво туғри бигирем мерем ремонт ва худованд нигаҳбонтон бошад то навораи ояндаи Сафакон ТВ.